салому алайкум бародарони муҳоҷири тоҷик, бародароне ки дар муҳоҷират дар тамоми ҷойҳо қарор доред. Бародарони тоҷик, мехостам ба самти шумо як чизро расонам. Чӣ хел аз ютуб видеоро скачат мекунем. Пеш аз аввал мехостам шуморо ба гурӯҳи худам, яъне ба канали худам тоҷик видео даъват кунам ва мехостам ки шумо ба ҳамин канал друзяҳои худатонро ва ёро рафиқои худатонро ба ин канал даъват мекардед. Ва ба шумо мехостам нишон диҳам ки чӣ хел аз ютуб ва ё ки аз дигар сайтҳо видеоро скачат карданро нишон медиҳам. Марҳамат, нигоҳ кунед. Барои ин мо медарем ютуб, дар поиск чизе кадом видео ки барои мо дар кор шавад, например ҳамин видеоро вирад мекунем. Ҳоҷи Мирзо медароем дар инҷа. Барои мо ссилкаи вай лозим аст. Ссилкаша копирайт мекунем. Баъд аз инҷа мебароем рост медароем Opera Mini. Дар Opera Mini як сайт аст, номи сайт savefrom.net. ин Savefrom бисёр сайти машҳур аст ва сайти назар ба дигар сайтҳое ки аз ютуб видео скачат мекунанд, ин сайт бисёр сайти хубтар аст. вақте ки бо воситаи компютер мо истифода барем, ин сайта мо скачат мекунем, баъд пайваст мекунем ба ҳамун Opera Mini ё ки Google Chrome ё ки ба дигар сайтҳое ки мо ба воситаи онҳо ба дигар сайтҳо медароем ё ба воситаи он мо дигар сайтҳо медароем, скачат мекунем. ина дар ҳамун пайваст мекунем. мо бо воситаи ин savefrom.net метавонем ки аз Одноклассник ё ки ВКонтакте ва Ютуб ва ғайраҳо метавонем ки видео скачат кунем. ва баъд аз Одноклассник, ВКонтакте метавонем ки музика скачат кунем ба воситаи ҳамин сайт. ҳозир мо ссилкае ки копировать кардем дар инҷа мегузорем ва видеои худамон дар кори онро меёбем. баъд дар инҷа чанд намуди скачат аст: 360, 360, 240, 144. чӣ хеле ки барои мо шумо маъқул бошад. нажмат мекунем скачат. ябромад загрузка, загрузида нажмат мекунем. ҳозир мебинем ки ина загрузка шидистай. ҳозир мебинем ки видеои мо скачат шид ё ки не. медарем галерея. дар галерея ҳамон видеое ки ба мо дар кор буд баромад. боқӣ дар амони худованд бошед. аз ёд набароед подписатсия кардана ва ёр рафиқоятонро ба ин сайти мо, ба ин канали мо даъват кунед. дар амони худо бошед.